Так, ина бародари азиз. Саршави видеода ман мемонам, хай контракт бардакай, якем нигоҳ кунед. Чуро диден? Деревяни чӯ. Ина миёма лак задагай, шлифовка кардагай, тамом ира ягон хе краска праска намеша бародари азиз. Так, байнаки чӯво нехе замок дора. Нигоҳ кунед. Чӯвора дидед чӣ хале? Нехе замок дора, да замок яъни чӯ. Хали пластмассак адиват мешава. НДФ короче, болош краска задагай, обичный краска. Инҷа бои мо омадаги аст, дидин? Бои мо омадаги аст. Ба гуфтам ки инҷа чӯ мешава бародари азиз. Инҷа ба трезара где-то 3 метрай, қариб 3 метрай, да бародари азиз. Ина бинед. Ина дидин? Чӯ? Декора дидед бародари азиз. Яъне байнош ҷа намехали омадагай. На. Ама клехати шиштесай. Нишчаги бадайда, яъне мехали метонем ки мисол спал ньютон да бародари азиз. Мақсад потолокро сплошной кинен. Метонем ки потолока яъне мешам хе кинен, ё ки потолока умуман ам хе ё ки танаи девора як девор шам хали кинен. Ина бародари азиз ам храфте сай. Инҷа лак задагай. Свети ҳами чухдаш лакай. Задагай листияш я, уже дига лак пак намешава. Ина хе ба потолок мерава короче. Тамом. Бо ма чиста оша сиёнкатон мекунем. тамошо мекунед, маҳқултон мешавад. Надем бардаро. Так. Ина бародарои азиз, яъне рамкое ки мо аз чӯ декор гуфтем, ина тайёр шуд бародарои азиз. Бинед ки растаи байнаш 3 сантиметр мондаги аст ва ина ҳамун тахтое ки дараш мисол замок дора 1 сантиметр ва дар драни ҳамин НДФ гуфтам, НДФ ки под цвети обои аст, краскаи руш ина адиват мекунӣ, ҳама ё шифовка кардагай бародари азиз, яъне лак задагай аст под цвети ҳами чӯ худаш ва метонӣ ки любой намуд цвет бизанӣ. Яким ҳама цвети хубуш ҳамя цвети чӯ, ина под цвети обои аст, байнош нигоҳ кунед. Ҳама хе рафтаги аст бародари азиз. Ҳама хе то бодоро. Дидед? Часбонаги аст дар танаи ҳамин девор. Баъд ҳарҷо мехча задаги аст ки шутоби ҳуи нахра. Намхе аяк меташ омадаги аст, ба омадаги аст ба потолок. Дидед ки декор кардаги аст, чӣ баъзе ба омадаги аст. Мисол мешава ки ира дар Тоҷикистон потолокам хе танаи девор хати хамонӣ мисол декор кунӣ беҳтарин баъд меяд. Ина дидед бародари азиз. На. Балка омадаги аст, балкаи мо аз гипсокардон аст. Аз гипсокардон. Ва амахе декоршам омадаги ай. Декоршам омадаги ай. Беҳтарин стилҳои замонавӣ. И тахтҳо бародаро дар ҳама маъқул мешавад. Яъне декоро дар ҳама маъқул мешавад, барое ки хеле фасон аст бародари азиз. Кадр расход дорав якем зури бад мебиям. Мисол ҳама яъни як хонаро поли намезанию, фақат як стена ё ки потолок қати мисол ҳамаро тамошо мекунӣ. Инҷош гипсокардон мисол омадаги аст. Параи чӯ қати гипсокардон ай. Чӯ 1 сантиметр гипсокардон дармай. Обоиш омадаги аст мисол закаши чига. Обой таги вайда омадаги аст.